чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол дар танаффус аст ва равзанаи тобистонӣ аз як даста ба дастаи дигар гузаштани бозигарон идома дорад. аз рӯи хабари расонаҳо тақрибан ҳамаи дастаҳо дар ҳайати худ тағйирот ба амал оварданд ва агар 9 нафар бозигарон аз хуҷанд рафта бошанд, пас ҳамин қадар бозигарон ба ин даста омаданд. дар ин бора дар барномаи оянда ба шумо ҳарф хоҳем зад. ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем ба футболбозои Тоҷикистон ки берун аз кишвар ҳунарнамоӣ мекунанд. то анҷоми чемпионати Бангладеш ду даври дигар боқӣ мондааст ва дастаи Раҳматгонҷ ки дар он Фатҳуллоев бозӣ мекунад, дар ин росто дар зинаи нӯҳум қарор дорад. дастаи Раҳматгонҷ аз 18 бозиҳои даври имсола дар 4 ғалаба кардааст, 6 мусовӣ дорад ва 8 бохт, 14 гол задааст, 28 гол аз дарвозааш гирифтааст ва шумораи холҳояш ҳам ба 18 адад баробар аст. ҳоло шумо тавре дидед, дар ин бозӣ ҳам Фатҳуллоев бозӣ мекунад ва ҳоло ин зарбаи кунҷиро ӯ ба иҷро расонд ва як зарбаи хеле хуб ҳам буд. Фатҳуллоев дар мадори бозиҳои лигаи бартари кишвари Бангладеш 13 вохӯрӣ анҷом дод, инчунин 3 гол ҳам зад. дар ҷоми конфедератсия ҳам федератсияе ки Бангладеш аст 2 гол задааст ва ин ҷо мо дар вохӯрие ки Абаҳани Читтагонг бо Раҳматгонҷ бозӣ дорад, ин ҷо мо аз ҷониби Эбимобей дидем голе ки футболбозои дастаи Раҳматгонҷ заданд ва ба сафи пеш баромаданд. ин шодии онҳо дер давом накард ва зуд футболбозои дастаи Абаҳани Читтагонг ки дар зинаи 8-уми ҷадвали мусобиқот ҳастанд, ҳисобро баробар карданд. ҳоло ин ҷо як гузариши хеле хуб аз ҷониби футболбозони ин даста ва зарбаи Ҳусайн бисёр ҳам хатарнок буд. сипас дар назди дарвоза як ошӯбе ба вуҷуд омад ва Абаҳани ҳисобро баробар кард. дақиқаи 63 буд. дақиқаи 56 Раҳматгонҷ ҳисобро кушод қисми дуюм ва ниҳоят Ҳусайн тавре дидем ҳисобро инҷо баробар кард. дар премер-лигаи Бангладеш ҳамоно 11 даста ҳаст ва Раҳматгонҷ тавре ки инҷо мебинем дар сурати як имтиёзи дигар ба даст овардан мавқеи худро дар ин лига премер-лига боз ҳам беҳтар хоҳад кард ва дар ин баробаре ки ҳоло инҷо мо тамошо мекунем, Оҷукву аз дастаи Абаҳани Читтагонг дар дақиқаи 65 баъди 2 дақиқаи голи ҷавобие ки заданд ба сафи пеш мебарояд. Раҳматгонҷ дастаи на он қадар пурқувват аст, бошум дорад ки имсол аллакай дар зинаи аввал аст ва унвони чемпиониро ба даст хоҳад овард. Абаҳани Лимитед дар зинаи дуввум аст ва инҷо бори дигар голро мо дидем ва инҷо голи ҷавобиро ҳам дар дақиқаи 84 Раҳматгонҷ ба самар расонид. Ислом аст ки ин гуна як зарбаи зебое зад ва ҳисобро баробар карду ба Раҳматгонҷ як имтиёз овард ва ин вохӯрӣ бо ҳисоби баробарӣ ба поён расид. хуб, дар зинаи сеюм Бангладеш полисия ҷойгир шуда буд. Муҳаммедан Дака имсол дар ҷои 4 аст, 5 Шайх Русел, 6 Шайх Ҷамал, Фортис дар зинаи 7, гуфтем Абаҳани дар зинаи 8 аст, Раҳматгонҷ 9, Муҳаммаджода Сангсад дар ҷои 10 ва Утара дар зинаи 11 ҳастанд. শেষের বাঁশি রেফারি আনিসুর রহমানের কাছ থেকে এবং বলা হচ্ছিল এই ম্যাচটা রেলিগেশন লড়াই অনেক বড় একটা ভূমিকা পালন করতে যাচ্ছে। কোনো দলই আসলে হারতে চায়নি, ফলাফলও সেটাই। তবে আমরা ফার্স্ট হাফে দেখেছি একটা ম্যাচ, দুইটা দলই রক্ষণে মনোযোগ দিয়েছিল বেশি। সেকেন্ড হাফে 4-4টা গোল, দুটা চট্টগ্রাম আবাহনীর, দুটা রহমতগঞ্জের। дӯстони гиромӣ, ҳоло имкон дорем ки бо Фатҳуллоев дар тамос шавем. салом Фатҳулло, хеле шуд ки бо шумо дар тамос нашудем. шояд нороҳат шуда бошад ки хеле зиёд аст ки дар кишвари Бангладеш қарор доред. алайкум салом акаллавдин, вале чӣ хеле қайд кардед. хеле қин аст, 8 моҳ аст ки дар инҷо ҳастам. барои мо хеле қин аст, не ки каме мондааст, як 10-12 рӯз дига мондааст, 2 бозӣ дига мондааст. иншоалло хуб мегзаронем ва ба хона сафар мекунем. Раҳматгонҷ дар зинаи 9 қарор дорад. оё ин даста вазифаашро иҷро кард ё не? айни ҳол як имтиёз дар кор аст. рӯзи 15 ки боз дорем, агар як имтиёз бигирем дар лига даста мемонад, кӯшиш мекунем ки дар ин бозӣ хуб боз кунем, як имтиёзро бигирем. баъд
بعد از وای فکر کنیم که چه به خونه میرویم. ташаккур. Шумо мехоҳед ба ягон дастаи Тоҷикистон ҳамроҳ шавед? Расонаҳо аллакай хабар медиҳанд, ки шумо ба дастаи Равшани Кӯлоб хоҳед гузашт. Aynı hol Bangladesh ligаш дар 4 бозӣ нест. Ман фикр мекунам ки рафта дар Тоҷикистон истироҳат кардан хуб нест. Рафта дар онҷо ҳам бозӣ кунем, ба дастаҳо кӯмак кунем, хубтар аст ба фикри ман. Фикрам ин аст ки мерам Тоҷикистон ду даста аст ки ду даста ба ман ниёз доранд. Айни ҳол мехоҳам ки ман ба оё кӯмак кунам. Дастаи Эсхат аст, дастаи Равшани Кӯлоб аст. Айни ҳол гапҳо 100% нестанд. Вақт ҳаст то 26 мая, 27, 28 мая. Фикр мекунам ки аз ин дастае ки хубтар ба ман ниёз кунад, касе ки аз ин даста хоҳад ки ман ба он кӯмак кунам, ба он даста рафта бозӣ мекунам. чун гуфтем вақти зиёд шуд ки бо ҳам суҳбат накардем. Бори аввал дар ин муддат дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ҷоми Кафа ширкат варзид. Шумо бозиҳоро тамошо кардед? Айни ҳол бисёр бозигароне ҳастанд ки ҷавон дар тими миллӣ, ҷавон ҳастанд ки дар дастаҳои худашон оли дар футболи калон худашонро оли нишон надоданд. ва барои ҳамин фикр мекунам ки камтар дар барои тими миллиамон айни ҳол камтар барвақт аст ки бисёр ҷавонҳоро ба дастаи тими миллӣ ҷалб кардан. Барои тими миллӣ бояд 1-2 нафар ёштар бошад. Айни ҳол дастаи мо мехоҳад ки дастаи тими миллиамон ки ҳамаро ҷавон кунад, ва ин қиинтар мешавад, барое ки оли омода нестанд барои ин бозиҳо. Ҳамааш бозигарони хуб ҳастанд, бозигарони ҷавоне ки ҳозир айни ҳол дар тими миллиамон ҳастанд, ҳамааш беҳтарин бозигаро ҳастанд. Иншоалло ояндаи хуб доранд, не ки айни ҳол фикр мекунам ки 100% омода нестанд барои бозиҳои тими миллӣ. шаклу тартиби бозӣ ба шумо писанд омад? Дуруст, ягон шакли бозӣ нест. Ин фикр кунӣ, ягон шакли бозӣ нест. Бозие ки чӣ хеле ки тими миллӣ нишон дод, ҳамон бозигароне бигем Парвиз Умарбоев, Эҳсони Панҷшанбе, Алишер Ҷалилов чизе ки метавонанд ҳамонро кардестанд дар майдон. Ҳамон ягон тактикае нест ки маълум бошад ба мо. фатҳулло, бозиҳои ҷоми Осиё ва ҷоми ҷаҳон 2026 наздик мешаванд. Федератсияи футболи Тоҷикистон дар назди дастаи мунтахаб мақсад гузоштааст ки ба бозиҳои финалӣ рохат бигиранд. Метавонем чӣ бояд кард? Тайёрӣ хуб дидан дар кор, бозиҳои рафиқона бо тимҳои миллии хуб бозӣ кардан, бо тимҳои миллии пурқувват бозӣ кардан дар кор, ки тими миллиамон рӯз ба рӯз бақувват шавад. Бо дастаҳое ки бо тимҳои миллие ки аз мо поёнтар ҳастанд, бо онҳо бозӣ кардан дар кор нест. Баъд тамринҳои хуб гузарондан дар кор дар дигар давлатҳо бо ҳама бозигарон. Фикр мекунам тими миллиамон тими бад нест. Тими ҳозир айни ҳол футболбозони хуб дорем, не ки бо мешавад бо хубтар кардан. ташаккур Фатҳулло ки ба пурсишҳои мо ҷавоб гардонидед.